салом дӯстони азиз ва бинандаҳои телевизиони Тоҷикистон. Инак пешниҳоди шумо мегардад нашри дуюми рӯзномаи барномазмуни интеллектуалии шоҳмот. дӯстони азиз, чӣ хеле ки худи шумо маълумот доред, пас аз нашри даҳуми барнома мо рӯзномаи аввалинро барои шумо пешниҳод намуда будем ва акнун аз нашри даҳум боз 10 нашри дигар сипарӣ гашт. яъне чанде пеш нашри 20-уми барнома пешниҳоди шумо гардид. мо дар нашри даҳуми барнома вақте ки рӯзномаи аввалинро пешниҳод намуда будем, оиди 10 барномае ки сипарӣ гашт ба шумо маълумот пешниҳод намудем ки дастҳо чӣ имкониятҳоро фароҳам оварданд ва умуман оиди рафти барнома пурро барои шумо маълумот додем ва аз ҳама муҳим маълумот додем ки кадом иштирокчиҳо назар ба дигар аъзоёни даста бештар фаъол буданд. акнун дӯстони азиз, дар рӯзномаи дуюми барнома талош мекунем оиди 10 нашри дигари барнома ки пешниҳоди шумо гардид маълумотҳои заруриро пешниҳод намоем ва аз ҳама муҳим қайд кардан зарур аст ки кадом ҷавоно назар ба дигар аъзоёни даста бештар фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд. зеро агар мо мушоҳида кунем барномаҳоро, пӯшиданест ки дар ҳар як барнома аз миёни 8 нафар бештар фаъол мешавад 3 нафар ё ин ки 4 нафар. ва мо ин лаҳза кӯшиш мекунем ки он ҷавононе ки назар ба дигар аъзоёни даста фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд, онҳоро муаррифӣ кунем. дӯстони азиз, чун 20 нашри барнома пешниҳоди шумо гардид, дар 20 нашри барнома 24 ноҳияи ҷумҳурӣ иштирок намуданд, вобаста ба саволҳои пешниҳодшуда рақобат намуданд ва аз миёни 24 ноҳияе ки дар барнома озмуни интеллектуалии шоҳмот рақобатро идома доданд, танҳо 4 ноҳия ба даври нимфиналии барнома роҳ ёфт ва рақобати дигар ноҳияи ҷумҳурӣ албатта ки дар пеш аст. ва ноҳияи шаҳри туз дастаи истиқлол 2 маротиба ғолиб омадааст, яъне имконияти зиёд дорад. аммо мо наметавонем гӯем ки ноҳияи шаҳри туз ба даври нимфиналии барнома роҳ меёбад ё ин ки не. албатта инро вақт нишон медиҳад. дар нашри 21-уми барнома ноҳияи шаҳри туз бо ноҳияи носири хусрав рақобатро идома медиҳанд ва албатта дар он ҷо маълум мешавад ки ноҳияи шаҳри туз дастаи истиқлол ба даври нимфиналии барнома роҳ меёбад ё ин ки не. акнун дӯстони азиз, шурӯъ мекунем ба 10 нашре ки пешниҳоди шумо гардид. кадом ноҳия хубтар баромад кард, кадом ноҳияҳо ба даври нимфинал роҳ ёфтанд, кадом ҷавонон бештар фаъол буданд, пурра барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, дар нашри 11-уми барнома дастаи вашгири ноҳияи файзобод бо дастаи дурахшандагони ноҳияи тимурмалик ҳарду даста бори аввал ба саҳнаи бозӣ ворид гардиданд. қайд кардан зарур аст ки рақобат на он қадар ҷолиб гузашт, зеро ҳарду даста на он қадар фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд дар барнома. аз нашри 12-ум сар карда то нашри 20-ум ҳар дастае ки ба барнома ташриф меоварданд бо омодагии нағз ба барнома ташриф меоварданд ва маълум буд ки пеш аз иштирок дар барнома тайёрӣ медиданд. шурӯъ мекунем. саволи якум дар бахши якум. китобхонаи миллии Тоҷикистон кай кушода шуд? варианти А 20 марти соли 2012, варианти Б 15 октябри соли 2012, варианти В 10 сентябри соли 2013. ба ин савол муҳаммад Сомон ҷавоб медиҳад. марҳамат. варианти интихоб кардаи мо варианти сеюм В мебошад. 4 октябри соли 2007 пешвои миллат хишти аввали бинои китобхонаи миллиро асос гузошт ва ҳамин рӯзро дар ҷумҳурӣ рӯзи китоб эълон намуд. ба он хотир 10 сентябр ки ба ҳамон рӯз наздик аст, ба ҳамин хотир мо 10 сентябри соли 2013 қабул кардем. ҷавоби дурустро мебинем. варианти А китобхонаи миллии Тоҷикистон 20 марти соли 2012 таъсис дода шудааст. мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. савол ба дастаи дурахшандагон. кай бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷоизае ба номи Исмоили Сомонӣ таъсис дода шуд ки он ба олимони ҷавон дар соҳаи илм, техника, корҳои намоён анҷом дода супорида мешавад? варианти А 20 марти соли 1998, варианти Б 10 январи соли 1999, варианти В 15 сентябри соли 1997. ба ин савол аъзои даста яъне Мадинабону ҷавоб мегӯяд. аъзои дастаи мо ба чунин хулосае омадем ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷоиза ба номи Исмоили Сомонӣ 10 январи соли 1999 таъсис дода шуд.
тахмин ён ки дар ягон ҷавоб хӯрдагӣ будед. умуман ин ҷоизаи Исмоили Сомонӣ ба киё супурда мешавад медонед? ба олимони ҷавон. ба олимони ҷавон. хулоса ҷавоби мо варианти Б. 10 январи соли 1999. ҷавоби дурустро мебинем. варианти А 20 марти соли 1998. мутаассифона. ба хотире ки ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд дар рақобат бо ноҳияи Тимурмалик дастаи дурахшандагон ғолиб омад, акнун имконият дорад рақобатро идома диҳад. дар нашри 12 бошад ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд рақобатро идома дод бо ноҳияи Бохтар дастаи Бохтариён. ба хотире ки ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд дар рақобати якум ғолибиятро ба даст овард ва масъулият эҳсос кард, дар рақобати дуюм бениҳоят фаъол шуда ба барнома ҳозир шудам ва эҳсос шуд ки аз раванди барнома ки чандин аъзои дастаи худро иваз карданд барои он ки бозам дар барнома фаъолии худро нишон дода ғолибиятро ба даст оваранд. аммо бояд қайд кард ки дастаи Бохтариёни ноҳияи Бохтар низ аз рақибони худ ҳеҷ каме надоштанд, яъне ҳар ду даста бениҳоят фаъол буданд. қайд кардан зарур аст ки аз ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд бисёртар фаъол буданд Ҷумахон, Ғолиб ва Сиёвуш, яъне аз ҷумлаи иштирокчиёне буданд ки дар барнома фаъолияти бениҳоят хуб нишон дода тавонистанд. аз дастаи Бохтариёни ноҳияи Бохтар бошад бештар дар барнома фаъол буданд аъзои даста Давлатманд, Самандар, Ҷомӣ, Абдулло ва сардори даста Аловуддин аз ҷумлаи беҳтарин иштирокчиёни ин даста буданд. акнун дӯстони азиз, чун ҳар ду даста пурқувват буданд, мебинем ки ғолибият насиби кадом даста мегардад. шурӯъ мекунем. саволи якум дар бахши сеюм ба дастаи Бохтариён. охирин амири Бухоро кӣ буд? охирин амири Бухоро амир Олимхон ба ҳисоб меравад. солҳои ҳукмронияш 1910-1920 мебошад. амир Олимхон, ҷавоб дуруст аст. пойтахти давлати Македония кадом шаҳр аст? ҳозирҷавобӣ Марамат, Ғолиб, Афина. Скопе. ҷавоб нодуруст аст. савол ба дастаи Бохтариён. муаллифи достони Гӯштосбнома кист? муаллифи достони Гӯштосбнома Марамат. Фирдавсӣ, мебахшед, Фирдавсӣ. дақиқӣ, мутаассифона. қитъаи калонтарини олам. қитъаи калонтарини олам қитъаи Осиё мебошад. Авросиё. саволи навбатӣ ба дастаи Бохтариён. кадом нергӯи оби барқӣ дар Тоҷикистон сохта шуда номи дӯстии халқҳоро гирифт? Санктуда як бошад мумкин. нергӯи барқи оби Қайроқум. мутаассифона. саволи навбатӣ ба дастаи Вашгирд. италияро кадом нимҷазира меноманд? ҷазираи Скандинавия. апенин. мутаассифона. сардори даста метавонед шумо низ аз санаи бозӣ берун шавед. савол ба дастаи Бохтариён. кадом ҳарфҳо ду овозро ифода мекунанд? ҳарфҳои ёдбарсар. ҷавоб ҳарфҳои ёдбарсар. саволи охирон дар барнома ба дастаи Вашгирди ноҳияи Файзобод. калимаҳои гуногуншаклу ҳаммаъно ва ё наздикмаъноро дар забони модарӣ чӣ мегӯянд? омоним. ҷавоби дуруст синоним. дастаи Бохтариён ҳама фаъол ва ҳозирҷавобии худро нишон дода тавонист дар рақобат бо ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд ғолиб ояд. акнун ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд чун дар рақобат бо ноҳияи Бохтар мағлуб гардид, дигар наметавонад дар барнома иштирок кунад, яъне он имконияте ки дар даст дошт аз даст дод ва ноҳияи Бохтар бошад дастаи Бохтариён имконият дорад рақобатро идома диҳад бо дигар ноҳияи ҷумҳурӣ. ба хотире ки ноҳияи Бохтар дастаи Бохтариён дар рақобат бо ноҳияи Файзобод дастаи Вашгирд ғолибиятро ба даст овард, рақобатро идома дод бо ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дастаи ҷавонон. қайд кардан зарур аст ки дар рақобати дуюм дастаи Бохтариён бениҳоят фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд
ва эҳсос мешуд ки даста ба омодагӣ хуб ба барнома ташлиф овардааст ва ҳар саволе ки ба аъзоёни даста пешниҳод мешуд бо шарҳ ва бо маълумоти пурра ба саволи пешниҳодшуда ҷавобҳои мушаххас пешниҳод мекарданд. аммо дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони масҷо чун бори аввал дар барнома иштирок мекарданд, дар дили онҳо тарс буд ва ҳеҷ бовар намекарданд ки ғолибият насиби онҳо мегардад. шояд ин аввалин дастае бошад ва аввалин нафароне бошанд ки на он қадар боварӣ доранд барои ғолибиятро ба даст овардан. аммо бар замми ин дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони масҷо фаъоли худро нишон дода тавонистанд дар рақобат бо ноҳияи бохтар, дастаи бохтариён ғолибиятро ба даст оваранд. идома медиҳем. саволи навбатӣ ба дастаи ҷавонон. дар асъори коғази арзишаш $5 Штатҳои Муттаҳидаи Амрико акси кадоме аз ин президентони ин кишвар тасвир ёфтааст? варианти А Ҷорҷ Вашингтон, варианти Б Бенҷамин Франклин, варианти В Авраам Линколн. мо ба дастамон ба як хулоса омода ҷавоби В-ро интихоб кардем. чаро ки дар $1 амрикоӣ Ҷорҷ Вашингтон, яъне акси Ҷорҷ Вашингтон нашр шудааст, дар $100 амрикоӣ Бенҷамин Франклин ва дар $5 Авраам Линкольн. дар $5 чи? сардор даста дигар илова нест, фикрҳо нест? нест, илова нест. ҷавоби В-ро муайян кардем. аз ҷавоб дуруст мебинем. Авраам Линколн ҷавоб дуруст аст. табрик. беҳтарин. аллакай 4 ҷавоби аввал дуруст. ман табрик мекунам. саволи навбатӣ ба дастаи бохтариён. мутафаккир, ориф ва шоири тоҷик дар замони темуриён умр ба сар бурда соли 1492 дар шаҳри Ҳирот фавтидааст. куллиёти осарашро соли 1490 худ мураттаб сохтааст ва он 38 асарро дар бар мегирад. сухан атрофи кӣ меравад? албатта ба ин чиз аз вақт истифода намебарем. абдулло посух мегардонад. марҳамат. мутафаккири ориф ва шоири тоҷик дар замонаи темуриён умр ба сар бурдааст. албатта ин абдураҳмони ҷомӣ бошад. соли 1414 ба дунё омада, соли 1490 аз олам чашм пӯшидааст. абдураҳмони ҷомӣ. абдураҳмони ҷомӣ. табрик, ҷавоб дуруст аст. дӯстони азиз, қайд кардан зарур аст ки аз дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони масҷо бештар киҳо дар барнома фаъол буданд? пеш аз ҳама Нуриддин, Шоҳрух, Манучер, Анушервон ва сардори даста Абдуқайюм. ва бештар назар ба аъзоёни даста Анушервон фаъолияти хуб нишон дода тавонист ва ин ҳама фаъолии ӯ буд ки аъзоёни даста ба ӯ бовар карданду ӯро дар бахши сеюм ки ном дорад ҳозирҷавобӣ ӯро интихоб намуданд. ба хотире ки ҳама якҷо шуда Анушервонро ба бахши сеюм пешбарӣ намуданд, ӯ низ кӯшиш кард то ба боварии аъзоёни даста сазовор бошад ва аз бахши сеюм ки ҳозирҷавобӣ ном дорад бо муваффақият гузашт. акнун мебинем ки дар бахши сеюм чӣ ҳолат рух медиҳад. шурӯъ мекунем. саволи якум дар бахши ҳозирҷавобӣ ба дастаи бохтариён ба Хусон Абдулло. империяи Сосониён аз тарафи кадом давлат аз байн бурда шуд? империяи Сосониён аз тарафи кадом давлат аз байн бурда шуд? ҷавоб нест. ҷавоб хилофати араб. савол ба дастаи ҷавонон, хусусан ба Анушервон. шумо омода? оғоз мекунем. дарёи Панҷ кадом ду давлатро аз ҳам ҷудо мекунад? ба ин савол дарёи Панҷ аз соли 1895, яъне баъд аз шартномаи Русия ва Британияи Кабир, оиди тақсимоти Осиёи Марказӣ байни давлатҳои Афғонистону Тоҷикистон, яъне ин ду давлатро ҷудо мекунад. ва як чизро қайд кунам ки то ба имрӯз ягон шартнома баста нашудааст ки оиди муқарраркунии сарҳади дарёи Панҷ ё ин ки истиқболии дарёи Панҷ байни ин ду давлат. яъне мо дӯстона ин дарёро истифода бурда истодаем. то имрӯз ҳамчун сарҳади байни ду давлат ва байни Тоҷикистону Афғонистон ин дарё ҷойгир шудааст. Тоҷикистону Афғонистон. саволи навбатӣ ба дастаи бохтариён. кадом амири Бухоро соли 1858 мулки Уротепаро забт карда, ҳокими он Рустамбекро ба қатл мерасонад? амир Насрулло, амир Қасоб. амир Насрулло. амир Насрулло ҷавоб дуруст аст. табрик. савол ба дастаи ҷавонон.
дар тоҷикистон кадом рӯз ҳамчун рӯзи рӯдакӣ ҷашн гирифта мешавад? дар тоҷикистон. Марҳамат. Марҳамат. 14 сентябр. 22 сентябр. Мутаассифона. Як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. Марҳамат. савол ба дастаи бухтариён. Пойтахти Испания кадом шаҳр аст? Пойтахти Испания шаҳри Мадрид. Мадрид. Ҷавоб дуруст аст. Мадрид. савол ба дастаи ҷавонон. сафарнома асари кист? Низоми Ганҷавӣ. ҷавоб носири Хисрав. Як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. савол ба дастаи бухтариён. Абдураҳмони Мушфиқӣ кадом сол таваллуд шудааст? Абдураҳмони Мушфиқӣ кадом сол таваллуд шудааст? ҷавоб нест. соли 1525. Як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. саволи охирон дар барнома ба дастаи ҷавонон. дар тоҷикистон кадом рӯз рӯзи ваҳдат эълон шудааст? 27 июн. 27 июн. ин охирон савол буд дар барнома. аз сабабе ки ноҳияи кӯҳистони Масчо дастаи ҷавонон дар рақобат бо ноҳияи бохтар дастаи бохтариён ғолиб гардид, акнун имконият дорад рақобатро идома диҳад бо дигар ноҳияи ҷумҳурӣ. аз сабабе ки ноҳияи бохтар дастаи бохтариён ғолибиятро аз даст дод, дигар наметавонад дар барнома иштирок кунад. Яъне он имконияте ки дар даст дошт, аз даст дод. ҳамин тавр дар нашри 14-уми барнома дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони Масчо рақобатро идома дод бо дастаи дирафши ковёни ноҳияи Фархор. қайд кардан зарур аст ки рақобат бениҳоят ҷолиб сурат гирифт ва ғолибият миёни як савол буд. саволи охирон пешниҳод шуд ба дастаи дирафши ковён ноҳияи Фархор. агар аъзоёни даста ба саволи охирон ҷавоби дурустро пешниҳод мекарданд, ҳар ду даста баробар мешуду, саволи иловагӣ ба миён меомад. чун охирон савол пешниҳод гардид ба аъзоёни дастаи дирафши ковёни ноҳияи Фархор, намедонам аз чӣ сабаб бошад, аъзоёни даста ба саволи пешниҳод шуда ҷавоби нодуруст пешниҳод карданд ва ба ин васила ғолибиятро аз даст доданду ғолибият бозам насиби дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони Масчо гардид. савол ба дастаи дирафши ковён. ҳафт авранг асари кист? ҳафт авранг асари Низоми Ганҷавӣ. Абдураҳмон Ҷомӣ, мутаассифона бисёр лаҳзаҳои ҳасос ҳастанд. ҳар ду даста баробар аст. инҷо танҳо як савол тақдири дастаро ҳал мекунад. мебояд ба саросимагӣ роҳ надиҳед. савол ба дастаи ҷавонон. қуллаи кӯҳ гуфта кадом қисм ва ё мавзеи кӯҳро меноманд? сатҳи болоии кӯҳро. нуқтаи баландтарини кӯҳ. ҷавоб дуруст аст. орзу, саволи охирон пешниҳод мешавад. агар ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод кардед, пас даставо баробар мешаванд. ва даставо баробар шудан саволи иловагӣ пешниҳод мешавад. як савол ба ҳар ду даста. кадоме хуб ҷавоб дод ва пештар ҷавоб гуфт, ба саволи пешниҳод шуда ғолиб эълон мегардад. ва рафту ба саволи пешниҳод шуда ҷавоби нодуруст пешниҳод кардед, пас маълум мешавад ки ғолибият насиби ноҳияи кӯҳистони Масчо мегардад. фаҳмо аста фикр мекунам. саволи охирон дар барнома. маттерик гуфта чиро мегӯянд? хушкии заминро маттерик меноманд. ҷавоб қитъаи калони хушке ки чор тарафашро об иҳота кардааст, маттерик номида мешавад. хуб, ҷавоб нодуруст аст мутаассифона. марҳамат, як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. ин охирон савол буд дар барнома. чӣ хеле қайд кардем дар ҳолате ҷавоби нодуруст пешниҳод кардан, ғолибият насиби ноҳияи кӯҳистони Масчо мегардад. ва тамоми бинандаҳои азизи телевизиони Тоҷикистон ин лаҳза шоҳиди он буданд ки танҳо бо фарқи як савол ғолиб эълон мегардад дар барномаи имрӯза дастаи ҷавонон ноҳияи кӯҳистони Масчо. ҳамин тавр дар нашри 15-уми барнома ноҳияи кӯҳистони Масчо дастаи ҷавонон рақобатро идома дод бо ноҳияи Ховалин дастаи Мунк. ин барнома аз барномаҳои қаблӣ ба куллӣ фарқ дошт, зеро дастаҳо то охирин лаҳзаҳо ҳарду баробар буданд ва ҳатто дар бахши сеюм ки ном дорад ҳозирҷавобӣ, аз ҳарду даста танҳо як нафари дар санаи бозӣ қарор доштанд, дигар аъзоёни даста ҳамагӣ аз санаи бозӣ
берун шуда буданд. касе намедонист ки ғолибият насиби кадом даста мегардад. танҳо вақт нишон медод ки ғолибият насиби кадом даста мегардад. беҳтараш мебинем ки дар ин барнома кадом даста пирӯз гардид. наврӯз агар ба саволи пешниҳодшуда шумо оғоз мекунед, саволро аз шумо, чун аз оғози барнома аз шумо оғоз кардем, агар шумо ҷавоби нодурустро пешниҳод кунед, пас ғолибият насиби дастаи ҷавонон мегардад. саволи якум дар бахши ҳозирҷавобӣ ба дастаи мулк ноҳияи ховалин. шумо мода? бале. шурӯъ мекунем. таконҳои зеризаминиро чӣ меноманд? зилзила. зилзила. ташаккур, ҷавоб дуруст аст. савол ба дастаи ҷавонон. 4 унсур асари кист? 4 унсур асари абдураҳмон ҷомӣ. абдулқодир бедил. савол ба дастаи мунк. тоҷикистон исми ман асари кист? тоҷикистон исми асари мумин қаноат. мумин қаноат. офарин. лаҳзаҳои бисёр ҳассос аст анушервон. агар шумо ба savol ҷавоби нодуруст пешниҳод кунед, пас ғолибият насиби ноҳияи ховалинг мегардад. марамад, саволи навбатӣ. асосгузори равияи маорифпарварӣ кист? асосгузори равияи маорифпарварӣ аҳмади дониш дар осияи марказӣ ба шумор меравад. аҳмад дониш. савол ба дастаи мунк. кадом шохаи илми забон таркиб ва сохти калимаро меомӯзад? таркиб ва сохти калима морфология. лексикология. мутаассифона аллакай бинандаҳои телевизиони тоҷикистон шоҳид гардиданд ки ман чӣ қайд кардам ки вақте ки ҷавоби нодуруст пешниҳод мекунед, пас ғолиб эълон мегардад. албатта дастаи ҷавонони кӯҳистони мастшо. табрик мекунем дастаи ҷавононро. ташаккур. шояд аз рӯи саросимагӣ буд ки ба саволи охирон ки ба сардори дастаи ноҳияи ховалинг, дастаи мунк пешниҳод гардид, ҷавоби нодуруст пешниҳод кард. ва то охирин лаҳзаҳо мо мушоҳида кардаем ки ҳар саволе ки аз забон пешниҳод мегардид, сардори даста дарҳол ба саволи пешниҳодшуда ҷавоби мушаххасро пешниҳод мекард. яъне маълум буд ки аз соҳаи забон бохабар аст, яъне маълумот дорад ба ҳар саволе ки пешниҳод мегардид. аммо намедонад аз чӣ бошад. дар бахши сеюм ки шарти бахши сеюм ҳамин аст ки назар ба дигар ду бахше ки аст, дар бахши сеюм саволҳо нисбатан оддӣ мешавад, ба хотире ки ҳозирҷавобӣ аст, ба хотире ки вақт пешниҳод намегардад. аммо сардори дастаи мунки ноҳияи ховалинг ба саволи охирон ки саволи оддӣ буд пешниҳод гардид, аз рӯи саросимагӣ буд, ҷавоби нодурустро пешниҳод кард ва ба ин васила ғолибиятро аз даст дод ва ғолибият бори сеюм насиби дастаи ҷавонони ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ гардид. рости гап муҳтарам ровӣ, ин бахши лексикология агар шумо дар ин бахш хоҳед, ман чандин соат вай наметавонам ки маълумот диҳам, лекин ҷа ҳозирҷавобӣ буд, вақт набуд. лексикология сохт ва таркиби калимаро меомӯзад, морфология хиди калимаро меомӯзад. аз сабаби ман саросима шудам, сохт ва таркиба аҳамият надодам, зуд ба калима гузаштам. синтаксис ибора ва ҷумларо меомӯзад, этимология таърихи калимаҳоро меомӯзад, антропология масалан ономастика, номгузорӣ, калимаҳои ба номгузорӣ робита доранд, онҳоро меомӯзад, пунктуатсия, аломатҳои китобатро меомӯзад, лексикография, луғатнигориро меомӯзад, фонетика, овозҳоро меомӯзад. ман дар ин соҳа мисол вай дорам, маълумоти кофӣ дорам. қайд кардан зарур аст ки аз дастаи мунки ноҳияи ховалинг бештар фаъол буданд аъзои даста ҷомӣ, далер ва сардори даста мирзо наврӯз. се нафаре ки номбар кардем бештар фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд. дӯстони азиз, ба хотире ки ноҳияи кӯҳистони мастшо дастаи ҷавонон се маротиба пайҳам ғолибиятро ба даст овард, тавонист ба даври нимфиналии барнома роҳ ёбад ва рақобати дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ бошад, албатта ки идома дорад. ҳамин тавр дар нашри 16-уми барнома боз ду ноҳияи дигар бори аввал ба саҳнаи бозӣ ворид гардиданд. ноҳияи айнӣ дастаи зарафшон бо ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ. қайд кардан зарур аст ки ҷавонони фаъоли ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ дар барнома бениҳоят фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд ва пӯшида нест ки ҷавонони ноҳияи
айнӣ дастаи зарафшон на он қадар фаъолияти хуб нишон доданд. Фаъол ва ҳозирҷавобии ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ буд ки дар рақобати якум ки бо ноҳияи айнӣ дастаи зарафшон сурат мегирифт, ғолибият насиби ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ гардид. телевизиони ҷаҳоннамо ягона шабакаи телевизионии иттилоотӣ дар кишвар кадом сол ба фаъолият шурӯъ намуд? Варианти А соли 2007, варианти Б соли 2008, варианти В соли 2009. ба ин савол аз дастаи мо Бадахшон ҷавоб медиҳем. Марамат Бадахшон. мо ҳамарӯза шабакаҳои телевизиониро тамошо мекунем ва дар ҳолате ки ягон шабакаи нав агар ки ҷорӣ шуд ба ин шабакаҳо дар ҳол пешниҳод мешавад ба дигар шабакаҳо ки ҳамин хел шабака аст ки ба фаъолият шурӯъ менамояд ва мо дар 2007 ва 2008 ин шабакаро ҳамарӯза телевизор тамошо мекардем ва ин шабакаро намедидем дар телевизион ва соли 2009 бошад ин ҷониб ин шабака ба фаъолият оғоз кардагиаст. Соли 2009 яъне ҷавоб Б аст, варианти Б аст. Соли 2009. Варианти В аст. Варианти В аст. Марамат илова нест? илова надорем. Варианти мо В соли 2009. Хулоса, Марамат, ҷавоби охирон. Хулоса, ҷавоби мо В соли 2009. В соли 2009. ҷавоб дурустро мебинем. Варианти Б телевизиони ҷаҳоннамо 5 ноябри соли 2008 расман ба фаъолият шурӯъ намуд. мутаассифона ҷавоб дуруст аст. 10 сентябри соли 2015 мардуми ҳисор ва тамоми Тоҷикистон 3000-солагии ҳисори бостониро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. ҳисори бостониро дар асрҳои миёна чӣ ном мебурданд? муҳтарам ровӣ, мо дастаи дӯстӣ ба хулосае омад ки ба ин савол Рабуни Ҷамшед ҷавоб медиҳад. Марамат Рабуни дар ин даста аллакай Рабуни фаъол. ҳисор яке аз минтақаҳои қадимаи Тоҷикистон мебошад ва ҷавоби мо ин аст ки ҳисори бостон дар асрҳои миёна Шумон ном дошт. Шумон? Бале. Дигар илова нест? Не. мо ҳам ба фикри Рабуни Ҷамшед розӣ ҳастем. Шумон. Пас ҷавоб дурустро мебинем. ҳисори бостониро дар асрҳои миёна Шумон ё Шодмон мегуфтанд. ҷавоб дуруст аст. аз ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ бештар дар барнома фаъол буданд Рабонӣ, Гуландом ва сардори даста Олимҷон аз ҷумлаи ҷавононе буданд ки назар ба дигар иштирокчиён фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд дар барнома. ба хотире ки аъзоёни даста якдилона дар бахши сеюм бахши ҳозирҷавобӣ интихоб карданд Рабониро, фикр мекунам назар ба дигар аъзоёни даста Рабонӣ бештар дар барнома фаъол буд. дӯстони азиз, ба хотире ки ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ дар рақобат бо ноҳияи айнӣ дастаи зарафшон ғолиб гардид, рақобатро идома дод бо ноҳияи балҷувон дастаи балиҷавон. рақобат ҷолиб гузашт, зеро ҳарду даста бениҳоят фаъол буданд. бозам дар нашри 17 аз дастаи ҷайҳун он нафароне ки дар рақобати якум фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд, онҳо боз низ дар рақобати дуюм низ фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд. ин бошад бозам Рабонӣ, Гуландом, Комрон ва сардори даста Олимҷон. ба хотире ки ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ як маротиба ғолиб омад, барои бозам фаъол будан дар барнома якчанд аъзоёни дастаи худро иваз кард ва ин фикр мекунам як шароити хуб мусоид овард барои дар рақобати дуюм ғолиб омадан. метавон гуфт ки аз ноҳияи балҷувон дастаи балиҷавон назар ба дигар аъзоёни даста бештар фаъол буданд Хурсанд, Рамазон ва сардори даста назар ба дигар аъзоёни даста фаъолияти хуб нишон дода тавонистанд. дар ин рақобат низ танҳо ғолиб муайян гардид дар бахши сеюми барнома, яъне дар бахши ҳозирҷавобӣ. дастаи дӯстии ноҳияи ҷайҳун бори дуюм барои иштирок дар бахши сеюм интихоб карданд Рабониро ва дастаи балиҷавони ноҳияи балҷувон бошад барои иштирок дар бахши сеюм интихоб карданд Хурсандро. албатта тақдири дастаҳо маҳз дар дасти ҳарду нафар Рабонӣ ва Хурсанд буд. акнун мебинем ки дар бахши сеюм, яъне дар бахши ҳозирҷавобӣ кадом дастаҳо фаъолияти хуб нишон доданд.
савол ба дастаи бали ҷавон ноҳияи балҷувон. ватани гӯштини самбо куҷост? ҷавоб надорам. Россия, мутаассифона. савол ба дастаи дӯстӣ. синоними дигари калимаи булбул? ҳазордастон. андалеб, мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. савол ба дастаи бали ҷавон ноҳияи балҷувон. ибораи маъмул аз хурдон хато, аз бузургон дуруст мукаммал намоед. ато. аз бузургон ато, ҷавоб дуруст аст. идома медиҳем. савол ба дастаи дӯстӣ. қалъаи ҳисор дар кадом воҳиди пулии миллӣ тасвир ёфтааст? 1 сом. 20 сомона, мутаассифона. марамат як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. саволи охирон дар барнома. падари садриддин айнӣ чӣ ном дошт? марамат, мутаассифона вақт пешниҳод намешавад. ҷавоб надорам. саид мурод хоҷа, марамат як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. ин охирон савол буд дар барнома. валакай тамоми бинандаҳои телевизиони тоҷикистон ин лаҳза шоҳиди он гардиданд ки дар ин барнома ки рақобати ду ноҳия сурат гирифт, ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ бо ноҳияи балҷувон дастаи балиҷавон, ғолибият насиби ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ гардид. дӯстони азиз, ба хотире ки ноҳияи балҷувон дастаи балиҷавон дар рақобат бо ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ мағлуб гашт, имкониятро аз даст дод ва дигар наметавонад дар барнома иштирок кунад. ва ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ ки дар рақобат ғолиб гардид, имконият дорад рақобатро идома диҳад бо дигар ноҳияи ҷумҳурӣ. дар нашри 18-уми барнома ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ ба хотире ки дар рақобат бо ноҳияи балҷувон дастаи балиҷавон ғолиб гардид, рақобатро идома дод бо дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ. ҳар ду даста баробар рафта истоданд. мебояд ҳама донишу малакаи худро сарф кард то ғолибиятро ба даст овард. саволи охирон дар бахши дуюм ба дастаи ҳулбук ноҳияи восеъ. пули миллӣ сомонӣ кадом сол расман дар муомилот қарор гирифт? муҳтарам роид ба ин савол ман худам ҷавоб мегӯям. пули миллии тоҷикӣ аслан соли 1999 баромадааст ва ба муомилот дар соли 2000 пешниҳодшудагӣ аст. хулоса ҳамин соли 1999 баромадааст, 2000 ба муомилот пешниҳод шудааст. ҷавоби дурустро мебинем. ҷавоби дуруст 26 октябри соли 2000 бар ивази рубли тоҷикӣ. ҷавоби дуруст аст. аҳсанат. савол ба дастаи ҳулбук. пойтахти литва кадом шаҳр аст? марамат. женева. вилнюс. мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. ватани бозии шоҳмот куҷост? ҳиндустон. ҳиндустон. табрик, ҷавоб дуруст аст. савол ба дастаи ҳулбук. маънои калимаи харита чист? харита яъне марамат. қитъа. варақ, коғаз. ҷавоб нодуруст аст. савол ба дастаи дӯстӣ. пойтахти венгрия кадом шаҳр аст? будапешт. будапешт. табрик, ҷавоб дуруст аст. саволи охирон дар барнома. дар моддаи сеюми конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон сухан дар бораи чӣ меравад? дар бораи забон. рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон. мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. ин охирон савол буд дар барнома. ва аллакай тамоми бинандаҳои азизи телевизиони тоҷикистон ин лаҳза шоҳиди он ҳастанд ки дар ин барнома ки рақобати ду ноҳия, ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ бо ноҳияи восеъ дастаи ҳулбуд сурат гирифт, ғолибият бозам бори сеюм насиби ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ гардид. ба хотире ки ноҳияи ҷайҳун дастаи дӯстӣ пайи ҳам 3 маротиба дар барнома ғолиб гардид, тавонист ба даври нимфиналии барнома роҳ ёбад. ва рақобати дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ албатта ки идома дорад. ҳамин тавр дар нашри 19-уми барнома боз ду ноҳияи дигар ба саҳнаи бозӣ ворид гардиданд. ноҳияи шаҳри туз дастаи истиқлол бо ноҳияи қубодиён дастаи тахти қубод. ҳар ду даста дар барнома бениҳоят фаъол буданд, вале бозӣ аст. бояд як нафар ғолиб гардаду нафари дуюм мағлуб. акнун мебинем ки дар нашри 19-ум кадом даста ғолиб меояд.
савол ба дастаи истиқлол. соли 1972 кадом китоби мондагори миллати мо бори аввал бо забони русӣ нашр гардид? варианти А шоҳномаи абулқосими фирдавсӣ, варианти Б ёддоштҳои Садриддин Айнӣ, варианти В тоҷикони Бобоҷон Ғафуров. муҳтарам ровӣ, ба ин савол албина аз дастаи мо ҷавоб медиҳад. марамат. муҳтарам ровӣ, ба ақидаи дастаи мо ҷавоби дуруст ин варианти В мебошад, тоҷикони Бобоҷон Ғафуров. илова нест? марамат сарда даста хулоса. фикриам дастаи худро қабул мекунем. варианти В. ҷавоб дуруст мебинем. варианти В тоҷикони Бобоҷон Ғафуров. табрик. савол ба дастаи тахти Қубот. кадом илм заминларзаро меомӯзад? минералогия, сейсмология, климатология. муҳтарам ровӣ, аз вақти пешбиништа истифода наменамоем. ҷавоби мо варианти Б сейсмология. дар ҷавоб хурда будед? мо аз фани физика ва география ба ҳамин мафҳум шинос ҳастем ва итминон дорам ки ҷавоби дуруст ҳамин варианти Б мебошад. вақте ки итминон дорем, пас суханро зиёда мекунем, мебинем ҷавоби дурустро. варианти Б ҷавоб дуруст аст. идома медиҳем. саволи навбатӣ ба дастаи тахти Қубот. қабати оби заминро чӣ меноманд? гидросфера. гидросфера ҷавоб дуруст аст. савол ба дастаи истиқлол. кадом материкро яхдони замин меноманд? материки яхбастаи шимолии Антарктида. Антарктида. ҷавоб дуруст аст. саволи охирон дар барнома. лақаби Рустам чист? таҳамтан. таҳамтан ҷавоб дуруст аст. ин охирон савол буд дар барнома. валакай тамом бинандаҳои азизи телевизиони Тоҷикистон шоҳид ҳастанд ки дар ин барнома ки рақобати ду ноҳия, ноҳияи шаҳри Туз бо ноҳияи Қубодиён сурат гирифт, ғолибият танҳо бо фарқи як савол насиби ноҳияи шаҳри Туз дастаи истиқлол гардид. ба хотире ки ноҳияи шаҳри Туз дастаи истиқлол дар рақобат бо ноҳияи Қубодиён дастаи тахти Қубот ғолибиятро ба даст овард, рақобатро идома дод бо ноҳияи 5 дастаи ҳомиёни ватан. қайд кардан зарур аст ки ин барнома аз дигар барномаҳо ба куллӣ фарқ дошт. зеро дар рақобати дуюм аъзоёни дастаи истиқлоли ноҳияи шаҳри Туз бениҳоят бо омодагӣ хуб ба барнома ташриф оварданд ва дар бахши якум 8 савол ба дастаи истиқлол пешниҳод мегардид, 8 савол ба дастаи ҳомиёни ватан. ба 8 саволе ки ба дастаи истиқлол ноҳияи шаҳри Туз пешниҳод гардид, ҳамагӣ як ҷавоби нодуруст буд аз ҷониби аъзоёни даста ва дар бахши дуюм ки 4 саволӣ пешниҳод мегардид, 4 саволе ки ба дастаи истиқлол пешниҳод гардид, мо 4 ҷавоби дуруст гирифтем. яъне дар ду бахш ки ҳамагӣ 12 саволро дар бар мегирид, ҳамагӣ як ҷавоби нодуруст буд дар барнома. ва фикр мекунам ин ҳолат бори аввал дар барнома рух дод ки аъзоёни даста то ба ин дараҷа дар барнома фаъолияти хуб нишон диҳанд. ва ин ҳама фаъол ва ҳозирҷавобӣ аъзоёни дастаи ноҳияи шаҳри Туз дастаи истиқлол буд ки дар рақобати дуюм низ ғолибиятро ба даст овард. саволи охирон дар бахши якум ба дастаи ҳомиёни ватан. бори аввал автобуси дуошёна дар кадом давлат истеҳсол шуд? германия, англия, франсия. ба ин савол худи ман ҷавоб медиҳам. бори аввал автобусҳои дуошона дар кадом давлат истеҳсол шуд? мо бисёртар медонем ки дар англия автобусҳои дуошона бисёр истифода мешаванд аз сабаби ҳам сераҳолӣ буданаш. аз ҳамин лиҳоз мо варианти Б англияро интихоб кардем. англия. илова нест дигар? ягон нафар аз ноҳияи даста илова надорад? муродалӣ илова мекунад. марамат. шуно ки ҳозир аъзои гурӯҳи мо сардори дастаи мо қайд кардан дар ин ҷо, яъне бисёртар яъне автобусҳои дуошёна дар кишвари
шоҳигари британияи кабир қарор дорад ва мавриди истифода қарор мегирад ва аъзои мо ба хулосаи аъзои дастаи мо ба хулосаи омадан ки албатта аз сабаби он ки мо дар наворҳои телевизионӣ ва аз масалан тасаввуротое ки онҳо доранд мо медонем ва огаҳ ҳастем. пас хулоса кардан мумкин аст ки автобусҳои дуошина дар кишвари Англия истеҳсол шуда ва мавриди истифода қарор дорад то ба ҳол. аҳсан барои шаҳр додан. ҷавоби дурустро мебинем. Англия ҷавоб дуруст аст. саволи якум дар бахши дуюм ба дастаи Истиқлол, ноҳияи шаҳри Туз. Димитрий Иванович Менделеев 8 элементро пешгӯӣ кардааст. Онҳо кадом элементҳоянд? ба ин савол Исфандиёр ҷавоб мегӯяд. Марамад Исфандиёр барномаи гузашта агар мисол биёрем шумо ҷавоб гардем. Ман аҳсан мегӯям ба шумо. Ман пай бурдам ки аз фани химия шумо фаъол, аммо дар се элемент хато кардед, яъне ҷавоб пешниҳод накардед ва мо ҷавоби дурустро қабул карда натавонистем. Дар ин саволам такя мекунем ба бояд пурра бошад ҷавоб. Марамад ин 8 элементе ки Менделеев пешгӯӣ карда буд, ин элементҳо галий, скадний, германий, полоний, актиний, протактиний, боз протактиний, боз радий ва рени мебошад. бояд ҷавоб пурра бошад ва агар як хатои кӯчак ҳам бошад шарти барнома ҳамин аст ки мутаассифона ҷавоб қабул карда намешавад. боз ин элементҳо галий, скадний, германий, полоний, актиний, протактиний, боз рени ва радий мебошад. Радий. боварӣ доред ки шумо дар яке аз ин вариантҳо хато намекунед? акнун гуфта наметавонам, аммо медонам ки ин 8 элементе ки Менделеев пешгӯӣ карда буд ҳамин мебошад. хуб, марамад як бор дигар дар охир. галий, скадний, германий, полоний, радий, рени, актиний ва протактиний. ҷавоби дурустро мебинем. ҷавоб галий, сканди, германий, рени, полоний, протактиний, радий ва актиний. ҷавоб дуруст аст. аҳсан. ман аҳсан мегӯям ба Исфандиёр барои чунин як саволи мушкилро ҷавоб додан ва ҳамаиро ба хотир овардан. ман аҳсан мегӯям ба шумо. ин охирон савол буд дар барнома ва чӣ хеле ки тамоми бинандаҳои азизи телевизиони Тоҷикистон ин лаҳза шоҳид ҳастанд ки дар ин рақобат ки ду ноҳияи ҷумҳурӣ вобаста ба саволҳои пешниҳод шуда рақобат намуданд. ноҳияи шаҳри Туз дастаи Истиқлол бо ноҳияи 5 дастаи ҳомиёни ватан. ғолибият бори дуюм насиби ноҳияи шаҳри Туз дастаи Истиқлол гардид. акнун дӯстони азиз, ноҳияи шаҳри Туз барномаи баъдӣ рақобатро идома медиҳад бо ноҳияи Носири Хусрав. агар ғолибиятро дар ин барнома ба даст орад, метавонад ба даври нимфиналии барнома роҳ ёбад. дӯстони азиз, бори дигар қайд мекунем ки 20-ум нашри барнома пешниҳоди шумо гардид. то ин лаҳза 24 ноҳия дар барнома иштирок намуданд ва аз миёни 24 ноҳияе ки дар барнома иштирок намуданд вобаста ба саволҳои пешниҳод шуда рақобат намуданд, танҳо 4 ноҳия тавонист ба даври нимфиналии барнома роҳ ёбад. ва мо интизор мешавем ки то ҷамъбасти ноҳияҳо боз кадом ноҳия ба даври нимфиналии барнома роҳ меёбад. дар ҳолати пурра ҷамъбаст гардидани ноҳияҳо баъдан даври нимфиналии барнома оғоз мегардад ки он ноҳияҳое ки се дастаро пай ҳам мағлуб карда буданд боз миёни якдигар рақобатро идома медиҳанд. дӯстони азиз, ин буд рӯзномаи барномазмуни интеллектуалии шоҳмот ки оиди 10 барнома мо барои шумо маълумотҳои заруриро пешниҳод намудем. дар ин ҷо бо шумо хайрухуш мекунем. то дидор. хайр.